кушодашавии ярмаркаи ҳаштумин байналмилалии савдо суғ 2022 дар қасри варзиш бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятии суғ, намояндагони кишварҳои хориҷия баргузор гардид. Дар ярмарка ширкату корхонаҳои истеҳсолии Тоҷикистон маҳсулоти гуногуни худро муаррифӣ намуданд, то шарикони рушди бозори навро дарёфт кунанд. намояндагони ҳокими вилояти Фарғона, вилояти Самарқанд, вилояти Тошканд, вилояти Сирдарё, вилояти Хораз, аз вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе, тобеи Марказ ва шаҳру ноҳияҳои вилоят дар ин ярмарка ҳузур доранд. дар ярмаркаи байналмилалии савдо суғ 2022 маҳсулотҳои гуногун аз ҷумла маҳсулотҳои озуқаворӣ, либосҳои мактабӣ, миллӣ, соҳавӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва амсоли он ба намоиш гузошта шуданд. Азиз Аюбов аз шаҳри Исаравшан аст. 15 сол аст ки бо ҳунари кортсозӣ машғул мебошад. мегӯяд ки дар ярмарка 25 намуд маҳсулоти худро ба намоиш гузоштааст. дар шаҳри Хоҷанди Бостонӣ мо имрӯз як ярмаркаи калони яъне бо ном суд экспорт яъне баргузор шудааст ва дар ин суд экспорт мо ҳамчун намоянда аз шаҳри Исаравшан яъне маҳсулотҳои ҳунарҳои мардуми худро инҷо овардем ва мо ин ҳунарро аз падармон бобокалонмон омӯхта яъне дар айни хол бошад байни мардум байни ҳамин ҳаққи худ яъне намоишро дар ҳамин суд экспорт ки моро даъват карданд яъне ҳозир шудем ва омадем. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ду шаҳр дар ноҳияи Данғари вилояти Хатлон ҷойгир аст. Ширкат бо ҳамкории Ҷумҳурии Исломии Эрон соли 2020 ташкил гардид. Он ба истеҳсоли маҳсулоти озуқаворӣ машғул аст. намояндаи он мегӯяд ки таъсисёбии ширкати мазкур барои ҳамкории дуҷониба мусоидат намуд. ширкати душаҳр маҳсулот мо ҳам маҳсулоти хӯрокворӣ ҳам беҳдоштӣ дар заминаи беҳдоштӣ салфеткаҳо дар заминаи хӯрокворӣ консервҳо компюту соко حالا در آینده باز پلن‌های بیشتری هم داریم. شرکت ما بر اساس حسن همجواری بین دو کشور تأسیس شد و اصل هدف شرکت هم نزدیک شدن صنعت و فرهنگ دو کشور به همدیگه است. کشور جمهوری اسلامی ایران و تاجیکستان. گزارش مهرانگیز عبداحد و نعیمجان ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.